میخوای کتی بودنه که بون نمیتونی کتیش موندن خیلی کردی که سوریستوشون اگر توینی تو چخ کردن کگده اوزی یک دور زمانی هسته که خونگی های لبوی کس مدرین تماشاش میکنن قطعی اکای شونیمسی گپ خبر است ای رفت آمد دکنه салому алейкум ба бордорое ки شما قطعی اکای فرداس وای قطعی اکای бадик 100% میشن دیستا گوش کردم وای против دلیر شو و اکای бадик بود والله هر یک بیدا پنج فلو و کده تیکا فرید جون короче ҳама 100% рэпа бас кирд бас мекунӣ акай шаб ҳама яке ҳама акай шабоз боре пасар кадай ту чӣ мегӣ иҷобати камо хушкарги ҳастем шумо ай абраб наждат доред ответ моментеш буд ки ора доди худо як моҳда 700 сомоншон медод дар як моҳ ассалому алайкум боводаро нафароне ки шуморо тамошо доред шумо қарор доред дар канали барори кор ҳаматон да ҳазор раҳмати калон барои дастгиритон ва барои комментариҳои хуботон имрӯз мо интервю мегирем қатъи фред яъне ки шогирди акаи шон бигем ки ай ки мо хали интервю бигирем дар комментария бинависед ҳатман ма аймо одамо пастатса мекунем ки интервю бигирем телеграм канали барори кор ма видео мекунам мепартом интервю гиртесам ягон савол дошта бошӣ саволота бинависед барои ҳамин оз мо занг мезанем акаи фреда салому алейкум ба бордорое ки дар кадом шаҳри россия бошем бигзор казань екатеринбург москва питер дар кадом шаҳри россия қарор доред велик дорен самокат дорен гуфти гапо мошин дорен ҳамин номода занг мезанем ин номеро шуморо яндекс подключат мекунад доставчика дига як гала курай таксапар ки барори кор хубиш дар чие ки байни куриро бисёр бозиҳои хеле майдааку калонаку мезгавона ки ҳар як курер ҳам мебурад кор мекунад сумкор мекунад ҳам бо таксапар ки барори кор вайда отдельно бонус метиҳад барори кор акай бахша шумо мешиносед медонед ин одам ки дар корни сайсариро муаррифӣ кардан одами боваринок маълумоти пурраро марҳамат дар ҳамин номеро занг бизанед бачако ин имрӯза меҳмонии мо акай фирик ва акай фред имрӯз мо айда акай интервю мегирем ва бисёр саволое ҳастай ҳам саволошон метиҳем ҳам бо бисёри дига новостиай ако салому алейкум алейкум салом ака сози ака хуби саломатиё хубае худоро шукр овозом рафтеста ако ова ака чоткай 100% боша ҳазор раҳмати калон ки бародаро сухан кардем не нагуфтен гап нест миннатдорам аз шумо зинда боша бобой чанд савол ҳастай хай мехостум ки ҳам саволоро шумо да ята пешкаш кунам яхе саволое меша ҳо не ай яхе саволое меша ки ответ қатъи ай мешава хая салом алейкум канали барори кора ба пагнали бачако чо каскаш дистам салом алейкум ама каса бачакои барори кор зинда бошен падишка кунен хай гӯш мекунем саволои акара ши тамом акай фред қатъи акаи шонимсӣ гап хабар аст ай рафт омад дакканаё салом алейк хотири мақсад калон буданаш ҳамавақт хурмат дар ҷои аввалай хеле ҳамдигаритона вақте ки пеш як ҷо буден хеле видео мекардем ва мекардем нестай хеле не ака чӣ ба дурӯғ гугум не ака 100% азор раҳмат ака ами худ дам як савол аму даврои пеш гринбид мекардем о соли 2000 ба фикрем ки 18-17 чо то ягон басл кардаги нестен не ман не ба чо ҳозӣ хеле гринбид пуринбид намекунен ютуб пул наметиҳад барои аму як гапиш блогерияй ака гап блогери ютуб пул наметиҳад акаун пеш авхе дар ходи миллионӣ надоштем он нухаймеш зиндагӣ мера то сози дига ютуб даромад надора репеп нест
конечно ка одами семейни мақсад ма реп хунум репи хундагӣ ма мақсад кӯдакои ма да памперс нахараву семияи мара хонда натону фаҳмо да мешавану 100% ҳазор раҳмат калом. Ами ответ ами савол бо акай Фреда, акай Фред ами агар дурӯғ нагӯ ами я ҳафтада я бор я трек мебурори ба фикрма. Ягон даход дорӣ чӣ ки хеле топ вайброваристӣ чӣ гап айҷада худаш или барои мухлисот мақсад чива рума сиёҳ кунам ака ҳама тараф мухлисам ҳам ман репа дӯст медорам ака барои ҳамоне ки мақсад мешава охир аз худ исусушам худаш пакриват кадеса дани момент то есть ҳам хобитай ҳам кан пакриват ҳастаен дурай ку ака когда ай хобит мақсад зиндагӣ пеш мерава ку ҳеҷ чиз хиёл мекунам ки нормал не хай муваффақият мехоҳам ҳардутонда ако. ана як саволи дига акай Фред хитонда нашод дина агарҳо дина я дистона гӯш кардам диста гӯш кардам ва против далершову ва акай бадик буд Волои ҳар як бида панҷу флова кадда тика панҷу лова ба никотинай дутта хилм халқи далига мардак баре мада действительно махлушид ва ма гирифтум дар история ҳам сабшества кардам дар ютуб ҳам историаш кардам и чӣ сабаб буд ки як бора хеле жёстки бад гирифтӣ ман худам мардак баре сарзанигу ма аждарам доштам ки например дар история дида будам гуфтӣ ки я дист мезанам данатам кардестиан дар историят дида будам ана бадай вай акима гуфту мехона хеле чӣ хеле жёстки бад андеграунд бад не хеле жёстки бад не гапои жёстки буд мумкин ака ёрдама дод или худут полни вай кардӣ не хеле ака ма рости даун сторисомам агар дида бошӣ ҳамунҷа давон гуфтум ки майли пускай ма бисёр мухлисам надошта бошум бисёр шунаванда надошта бошумам ма қатъи ба ёд намешам афташ барое ки сини соли ма да туғрӣ намегира ака бале сини сол да туғрӣ намегира ай ҳамин ҳисоб гуфтум ма намезанам дист ва ёда ответам наметиям леки когда ҳар шаволи стрим даем акамо медонам эфир мекунем ҳамунҷа да бачако селишкам дастгирӣ мекунан ака ҳамин чиза ай ма ждат доштан ответ не ки ман розӣ намешидам ҳамунҷа да дажема ака 50,000 гуфтагим даам трек ба худай 100,000 зиёд барои як дист мара данат кардагиянд когда ка сум масад данатат мекунан ака чихе ваюра гап шуна немегӯй чибане чихе масад блин охи намешава ака негуфта ваюра не фаҳмидам дастгирид мекунанд вақте ки мухлис дастгирид кард бояд взаимна ответ боша то есть иба шумо ай обратно ждат доред ответ мо таблигразница ака просто як гап гуфтанем ака рақобати солима ёд бигиранд тамом просто публично да слишком сторисошон да гапони то чахчах кардан когда ози як давру замоне ҳаста ки хонагиҳои любой кас медориян тамошош мекунанд баъд и аудитория да кӯдакоам ҳастанд бояд ами вақте ки одами публично шавад якаку бояд як хеле чакчак кунӣ дониста гап занӣ мақсад ки ту бояд ака дарси ибрат бошӣ дигару да барои ки ту публичнаи то есть бисёр одамо мебинанд правильно конечно ҳозир баъде ки ҳами дис биромад далелшо либо баъде ки зангтон задан барои чӣ ки гапҳои мошни буд ҳардушона безеб задиват кардагия на самом деле кадоме гӯш кардагӣ неста бачаҳако ман сабшества кардагим дар ютуб канали барори кор метонен будоен тамошо кунен ай оператор хоҳиш мекунем ки илми ягон
20 секунда, ягон 30 секундча бумона, чтобы ки будураям бачако гӯш кунанд. Действительно ма да гандаи баъд махмул шид, ҳам музикаш, ҳам ҳаму гапҳои действительно ба қувват дошт. ندارن ورزی خنداندن دلسوزی نیست بسکیده بازی اک سرمشه و عطف دستان وقت ما اومدم نگن ما پلیزی ستیلی ما برای هر دوتا چیستانی نیرم میگم فلوی نمیه دیست هی فیس همی تی نیگر ای جاشی تاقت خزه کلی Короче, ози бо аяте ма дига меқапем, бо обратно дами дис мебоем. Нашод аму мармила, чи ном дори братҷон? Ҳамон ном дорад. Омад ё рафт? Ҳаста ё неста? Панҷона яка. Неки ура омаданаш яка барои мара наоборот минусе. Агар ӯ ман да чанд ҷо гуфтагем, агар вай биама дига даре бида наметонам. Ман ин миннат дар ҳамин барнома мегӯм. По-любому ту мара тамошо мекунӣ. Ҳазор раҳмат, ман дасти мина пеши барам ки ту сабаби масад даходи маи. Ту сабаби даходи маи. Агар ту намебидӣ можи чун наметонам бахтар. ҳама садай карочи. Не ки як гапат мегӯм ки ҳар ҷода шишти хести марам та нашод ма гап назан. Майли чӣ коре мекунӣ бикун. Пост неки нашод ма ҳарчи нагӯ, нагӯ. Когда, блин, да ким ки ҷо қатиб ким ки дамаш гирифтеса шартем ҷода номи ма бидан ки авай барои ма мехона мара амире да як чизака гай фалон мекунад ки вай либо ҷода мешина мегӯян ами барои ма мехонад. Ман намедонам барои ра ин чиз фахра ё ки кайф мекуна ами гапа гуфтанда на ки хеле. Мо дига просто бегонаем тамом. Диски тра давнома киштагиам. То есть ки мармила биё бояд ки Фреҷон, короче ҳама саат фоиза репа бас кӯ. Бас мекунӣ? Тафкир не? Мо макс хати спойл кардаги ҳамин гапа. Бас мекунам, не ки медонӣ чӣ ва каверинга мезанам барои ки вай намебиёя. Мега бас мекунам. Ман бридам, дидӣ? Макс. Мега бас мекунам. Гапа тоохира гӯш кӯ. Барои чӣ бас мекунам? Барои ки вай намия. Боз телешкам зазор кардагия дига он охир мегӯм ку қати вай якҷоя бидани мон братан ди тӯли намегира. Тамоман. Ягон репи дига барош мешава охирон бор или дига намешава? Треко бисёр мешава нака. Барои аму? Ами гӯш ки ака. Гӯш ки ака. Блин, ҳаёт медони ака чӣ хеле ай. Когда мехоҳӣ қатиш будан неки бо наметони қатиш мондан. Хел карди ака. ма картаи Тинькофф шуморо тавсия метиҳем ки метонед дар ин номерои телефон занг бизанед, шуморо дастафка заказ мекунад, айноми хитон меоянд то дар ин дари хонатон метиҳанд, ҳамаш бепул. Бо плюсиш дар чи як кашлоки дига дора. Беғаза и як плюси калоне дора ки ай пули хитон бо пул кор мекунед. Кешбектҳои соз дора. Например заправка, продукта, чизе ки ҳаста ба он картаи Тинькофф расход кунед, обратно кешбектотон мебиёяд. Кадоме дора картаи Тинькофф? Проверка кунед. Кадоме надора? Марҳамат номерои телефонда занг бизанед, заказтон мекунанд. Ох, ти чико кадаги мармела иққа. Вай мондан, қати ғама дардаш бумони, қати хотираҳош бумони, и хела хубтара. Короче, ҳама саат фоиза хай пештарита мехоҳам, чико кадай накадай апай мармела иққаи якай мора ғамгин кадай. Ҳама саат фоиза аканя, як саволи дига бо мебиём дар диси далелшо вақте ки хонда будан қати акай бадик. Далелшо меяд ки барои 200 рубл фристайл мезанӣ. Ина кия да назар дошт? Перой ки вақтиш даре бехона гриста, овози да эфир барои 200 рубл фристайл мезана. Корбор фақат данад, ай шаб то саҳар да фире бифанад. Марамага барои 200 рубл хая ку темаи данад як чизе ҳаста ки
мақсад мухлисай медрай чанс мегай дешай данад мекна фалон темада бухону мухлисай но мо мақсад ки моментеш буд ки ора доди худо як мода 700 сомоншон медод дар як моҳ мерафтан мушоира мекардам барои 700 сом ора ҳисоб крузи кориш 200 рупия ам нағалтида иҷа ман фикр мекунам ки фактически безебни профаяка агагус ки аво просто ягапаяка не иҷадаи хелаки может шумо соз кор кардесен айданат может камтар обидно аки чисто может хеле ам боша может не ака 100%. Амура ман гуфтам ки агар яки мақсад мара бахиним будеста чи мо метонем карташа пригузат кунем да аму таки карта хайр барои далелшо ака барои як дистака мақсад ҳамаи худмонака бизнесменем дани интернет правильно бале вай именно худат барои даже 50,000 рубл 100,000 рубл да гуфтию гапо гонораршон медоди ме бромадан бале батл методам ваё бале бара брат бароя рекам ки ответшон бутам не ки ман даму история дида будам на самом деле чанд сомони уже тоҷикӣ ҷамъ шудаги буд ки шитоби дист бизанам шитоби ти дист бизанам ман давдум да история монда будим правильно ман гуфта будам бомегум ответ додани ма увора ради денеб буд мара чӣ ва карам карда когда ҳозиҷада гап мешава ки танахо барои сум мақсад буфурӯшӣ бародарота охир аввал первишта гаваё задан чихе братан вай қати моай да круги моай мехеза вай танаи ҳамзадаги мекан мерава қати вай фит мекна бо темболе диш да канали худиш меброя ба абида нестан чиз когда ман гуфтам намезанам не ки баъде бизанам жостка мезанам кадамам корман тамом я саволи дига метемад вай ин саволу обратно бо ай батл ай дист берунай да историят боя бо дига дабудум и хела шид историяту тамошо мекунам ҳамин кадони дарам подписа кардаги ман историятшо тамошо мекунам я духтара қатия духтар будин дастша қабидаги будӣ леба чош кардаги будӣ ба филм ки мормилара да чор инска фаридаги чӣ кор мефоата мекунӣ вай чиши дига и барои сӯзондани ҳама пашка буд либо просто ягон клип кардани будин ё дастша кардаги будӣ ё чош кардаги будӣ хеле агар вспоминать кунам аммо духтарака мӯи сариш хеле зарча буд ба фикрмо зарча буд ма вешна чиза максам медони ки ман мӯи зардакодаш хеле заёд мерам вай просто амара гуфт сурат бигирем ака сурат бигирем ама дар дуруни мошино дар дуруни мошин сурат бигирем дар дуруни мошин да буд дар хона буд дуруни мошин да буд то эски ҳами берун да набуд точно вай омад ки гуфт акай фред бе дар хона то сурат бигирем ман нахостам бируш бетова вай пиша гардондаги просто мош метов а даже бибин ки вай отметиш накардам короче если чё апай мурмила и фанаткашай и ягон вайш нест правильно ҳамахе бигум 100%. Короче, мерем насчет ами опять дис. Вдруг по-любому далеко дис мезана. Ба фикри ман по-любому мезана. Барои чӣ ки хело мекунам ки ганда баъд задиват чон кардагай дис мезанам. Баъд фед мешава или ба ягон батл мешава или ягон организатор пайдо шуд бояд ки чем дис шапактона интерес нашава бояд ки бо батл тонем. Например, уна как раз далешора қати акай бадик шумора қати акай фирик. Беман Фирдавс бугум акаҷон. Акаҷон Фирдавс бугум. Акай Фирдавс. Ака, бия открита шахси акам ахсан. Бия итоки гапа гапза. Не, охи нёкум. Я ки бини ки ами конкретно хайптон баланд бад меша, я организатор пайдо меша, мега ки биё ман шуморо батл мекунам ҳар дута. В итоге, например, гонораротон конкретно гонорари соз, ман медонам ки айму стрим мекунем дар YouTube,
من خیلی وقت میدرم میبینم میبیایتون یا روز در خلی پرلیش نه پول میبیاید یا خیلی وقت میبینم من خودم زیاد دارم میرم عبید نامده زدیوت نیم چی خیلی بگم بلین با تو چی میگن علامو میکنه که میگم بله من بودم استریم کنم رنگم شما پول کنم اون مامن داره کار شاوکاری نیست نه خیلی که نمیدرم در توپ 4000 روسیه در نپمه 5000 روسیه در توپ خیلی هسته در لولو هرشاو نیست نه خیلی اون که یکی اگه مودمه که شما در اینترست هسته بطل کردن اینه که کلاس شما قطعی اکای فیرداست وای قطعی اکای بادی ست فیلد میشن دوباده تویست دوباده بله یکم بود دوباده من بطل نموندم вообще اون کس موندگ نیست من فکر میکنم نبودگ دوباده نبود دوباده نبود نه خیلی نه ایتاری چیز چیزی نیست اصلا او زویش وایو میکنه اول که وایو смотря چند قدر پول داره روزی میشون گنرار شون خیلی например من وایو را دلشون یافتم например وایو را روزی کردم اشمو گنرار هر اشمو چند خواهی اینا نگاه که например نه допустим دیار دیو یافتی گنرارشون گفتن که ما کار ندارم که چند قدر گنرار دمیکنه انا потом با چخچق میکنیم شکر чтобы شما صفری وایو را بفهمید یا سوال مطرح بتونم که بخوام بیا просто намекал که استیمورا دیلی همین خودت شانسون داریم بطل دار مثلا تو چند داری نروزی вложение поведение اون گنراری فرید اخشا تو خواه گفته 3 میلیون اخی و این کاش باشکو تیما را میکشم 1 میلیون گنرار اکای فرید باشه باشکو تیما را میکشم چیز یک بنده ها ترک میگم که خطا گنرار مونده رنگی بطل روی بخواه گوش کرگی رو کردن هم نداون افریده بودم تریکا همون جایی که این مینه جایی میگه رنگ گنرار مونده با خطا رنگ بطل روی بخواه میگه چی میگه کارچی او در دور گاو زیسته اپراتور میگه که 1 میلیون رسخود میشه وای گنراری هم چورکست دای چورکست دای چورکست ده گنرار 500,000 سر هر آدم 150,000 هم اگر 250,000 سر هر آدم به شرطی که سوز کنین سوز نکنین امریکا همون پلا ایشمو میگیرن وزارت نگاه که اسمتی اکا بطه گفتنی ما همون چیز در روزی میشه بجای خیلی چخچه خیلی تو است که گنرار هر داد 5 میلیون داشت ما روزی نمیشین یک اوخی ما فتایستم که اول وقت چخ کن 5 میلیون دا 500,000 سی 10 بار بطل میکنه دلیشو 5 میلیون دا 50,000 چند قای گنرار 37,000 چند قای گفتن هم دخلت کدگه و امورم 37,000 ده گفتن 35 خودش در گل است داده بکارش 10,000 خطی بطل کگه این 5 میلیون قطعی من فکر میکنم 10 بطل میکنه ایمینیم قطع بطل میکنه وقل نداره هم خوندن میگیره تو است که لابای ما اکا گوش بیا گفتت میگم یک یارو بلایت مدل اکور نیست تو میلیون امورا روزی که داشت مد هستن همون آدمایی که مورا دستگیری میکنن داشت اینکه مورا هوا اوسومه که تو گفتگی میکنه که آیو دخیل اک بلند مورا مقصد وایو میتونن سپانسری کده یه چیزامو خودمون اوورینه پروستا اورا چگی جانشو چخ سونا رفته سای و نکی خیال میکنم که وقتی ما نگم همی تیمارا ارگانیزاتر میشه اکاکو ارگانیزاتر تنها او 2 کس ارگانیزات که باید چونه کوما بینم چند قدر دا او اکا ما فرق نداره اول چند قدر نمیکنن 1 میلیون دا
гарант шихати даже не медонем барои чи шумо гонорар шуморо например гуфтум ки 500,000 просто шумо меон ку айданад ҳамиштаген 2 соат 3 соат мешинен хайм рӯзда ҳамин дар рӯзда чанд сум кор мекунед айданад плюс минус хай средний агар бигирем средний бигирем ака мумкинам 4-5 рубл 4-5 рубл дар айданад кардан или ака чото шакардагим ама шароит мекунам охи просто аваёт талқакаф мешаванд ака нараванд 17 та диси дигам омӯзанак мушка барои ҳамун нигоҳ какай баха мақсад бугӯйма чистаина ма организатори ҳамин батл қати аввал қати ваё чахчах кунака чахчахота қати ваё ку бугӯ амо розиян не аки ма не ку далелшорам гуфтага ки батла бас кардагим не ака ту чокеси 500-50,000 жени шуткай гарант чихати ки мекунад ма фикр мекунам хай мошид бо ну ма фикр мекунам ки мекуна барои ки он 30,000 хати када буда бача чия 250 боли амонаган ки ё доган хатимо бас не охи басад ки по чистой желании агар организовать кардан ҳамин чиза дошта бошад я мегум ку во хати аввал чахчах кунака баъд потом бо отдельный чахчах мекунем ну мегум ку агар чистай халид самнени бирай гӯе не намекунанд мошудар диода 500,000 ма фикр мекунам ки глубокая ошибка иштака барои ки гуфтум бо мегум ку одаме да 37,000 батл кард мекунанд 250 тада бас ма мардак бар гонорар ва ягон бо 37,000 надодам мардак бари брат 37 там кам дохам не мардак бари не мардак бари 50,000 ва зиёд кардага гонорарш ваз далешо даже якум батл мондаги будум ҳамун якум батл дар 37,000 набуд мардак бари брат о честно слово акиша 37,000 рубл нигоҳ ака не акира чиста каштали гап пуртесанда ну ман медонам ки 37 ам нест айне ки 100 болом поюнам нест 90 болоам нест ки плюс минус барои ки 60,000 дига шахидич дар голос дод ку мақсади тариқи ин ки яке ҳамун баёди даста ёхида записи экран омад баҳар хоти фикр мекунам ки мекунам а так чихе бугум чиста агар бугӯ яка ай шкалаи 10 бала чанд бал метилиш ҳамун далершо далишчина дигаро намедонам ма ҳамун одама дастойни бақувват ҳамчун як репери бақувват ҳисобиш намекунам ака ихелае ки далершо да репи тоҷик да батли тоҷик ай ҳамара бисёр батл кардагай ин ака нигоҳ када ай ҳамада бисёр батл кардагай ай ҳамада бисёр одами батл кардаги бояд да ин рейтинг набоша ака чикор мекунем ай ҳамада нигоҳ када ака по-любому охи не только ма вес аудитора медона ки далершо дупликата по-любому миллион бизанака оригинал ба ҳамин хотир агар нигоҳ кун як хизр гуфтаси ки ай ҳамада батли бисёра кардаги ай ҳамада батли бисёра кардаги ӯ бояд как минимум ҳичи надоштагида бояд мерафт қати тимат як фит мекард барои ки ба 84 батл надора қати ака 40 фит дорад рейтинга нигоҳ кака ӯ чиз мешавада мақсад иначи бугум астай допустим инами чиза инамира мерай 10 та инамира одаме ҳастай ки мерава мехараш 5 дубликатай не ки ҳаста як чизе ки амира оригиналаш 50 сомон ай я тамеха саб бизан у 10 та 5 сума баъд та 50 сума намеброя ака бале ма қадар хоти не аки батл дигарае ки не ман апресияка ма как батлери бақувват как репери ки хали бақувват опыт дора но бақувват нест опыт дар саҳнаи батл дора опыт дар чӣ дора ну как бақувват не только ма бақувват нест короче я барбар медонам ки ҳамудам хеле чиста буд батлери бақувват
Мамура дастойни как батлери бақуат мора принимать кагнистим ягон вақт. Не, просто хелайки ака вақте ки одам дар площадкаи батл бисёр баромад карда бошад дар пеши аудитория живой вай хонданаш дига хелай вақте ки одаме ки нав бурояд дар байни одамо сиём вай кунам. Игар хилад миллион фоида ака, игар хилад миллион фоида. Чимане ба ҳамин хотир опыт ман гуфтам кози опыт дорад дар батл. Неки бақуат нест. چی وقت ما سعی باطل در رفتیم نه مثالی گپ شایده برای که یک چیز که پرسیدست که گفتستم شکی کاگی خیلی بگو اکا سوال نوبتی دا مگذاره давай саволи навбатии хеле ки акай фред байни блогеро батлеро ҳофизо насиҳатблогеро ягон дӯст дорӣ ягон одаме ки хеле например близкий боша хатиши рафтомад дошта боши ягон короче ягон дӯст на вақте қати акай шаҳбоз будин ку холи наздик не яка а так салом алейкум қатиямаша ягон таш ва ё ҳамкор ҳисоб мехӯрам оя ҳамкор ҳисоб мехӯрам яке акай ами ту палибо ами темара медонӣ акай шаҳбоз ҳамам яке ами акай шаҳбоз боре пасар кадай ту чӣ мегӣ нашоди тема акама намехоҳам гап занам не ки мегӣ ҳамиҷа доҷи не ягам намедонам барое ки когда не дастгоҳ ка инай 15 фил вақте дасти мардаки доштем додем асад замо ки задем дига ягонҷо сухан шанамекунем белаша болаам намебардорем хорошо акай шон бага ки биёй фит кунем додар мекунӣ хаши фит вай бас кадаги акату значит бас кадаги гапи туро агар ту мегуфти ки ҳо мекунам значит вай ре пасар кадаги ба ҳами гапзаниҳои акай фред ягон каса намекунам фреб значит вай када будай бас кадаги будай аймара бисёри ака бароиш нишон мебинам барое ки якумш хеле шағолида наметонам ам ба открита чақчақ мекунам просто ҳаётам хеле чидан мекунам бо я саволи дига метавам нашод амо дисе ки далилшои ино хонда буданд вай номои шумо нагирифта буданд ягон касе нагирифта буданд чӯ ҳама дахтон кашиден нигоҳ кака ҳаму темаи дана темаи мо и темора мо мекунем бисёр кас мешина просто як шав где-то соат 3 шавай ана топима амуҷа да топима 200 рубл амуҷа амхе навиштагия да ҳаму рӯз ин чиз мара бояд масухман кантушник нестам ку да чима ана поёнда дами комменти ма даму эфис майли ки хандаву тари как тачхебу майрон мешайкон тари чиз далершо рӯй кард уже буд ки як 2 рӯз пасаш ами чиз сар шид ами дис бромад внезапно яке да канали бадик бо خیلی که بویی که اوجا بسیاری میگن که دیس مثال لیش نما خوندگی که بودم من نگفتم که اگه جدا بکلام نفتم که من بکلام نمیگیریم جوان بعدی که خوشکاگ نیستم اینجا بعدی که ما خوشکاگی هستیم برای که میگه که رپی حق میخوندگی نیست امی گپش که یک دونه نداره خودش هم خیلی رپی حق که آدم بگه گپا که مثال خوندگی بوشوقی Mana dedim hakikata Dayagon rapper Mana dedim hakikata Dayagon blogger Учи за репи ҳақ намеган когда допустим на темои шида дар ин Москва барои ҳамун чиз бихези реп бихоним у ҳақ нест у хайпа яка ҳақ ай хайп фарқ мекунад бисёри бад ҳамин қадар чиз дама расидагим ша барои атак бухе далершора алоқада пири корайку бардора лота ба гӯшмон омад расид гӯш кардем шикоятота ичода наткам хондам барои фанатам хайту ба чиукома на пошо на падартам уёда фикри обӯи репи до тоғдир каролу вазири дуруни контр реально ма реально
ки мега ки реперое ки аввақт дод мезадан гириста ҳозир барои 200 рубл дар эфир фристайл ҳамун стили май стили додзада ва ҳамун баланде ки ман мехонам ҳамун гирияв гемай май як плюс бо ҳамун шав ҳамун шаве ки 200 рубла ҳамун чизе буд ҳамун шавам дар эфири ма буд мухлисай мухлисай бо ва меги ки ака меги ки далелшо смайлик рӯй кард дар ютуб вай канал надора ку доштему эфир ма эфир дроман ба дадис официально бо дромад о короче туда сюда исусе хаяда гап гуфт ма бо дами гапое ки дами ҷазисам ҳамун ҷам гуфтм гуфтум мошино ма бо груба гап назадам қачи бахто гуфтум мошино ма мақсад ки матра дастойни намедонам хеле чистабуи дастойни батлери бақувват матра даже средний уровень да исо средний уровень намисоб нест охи средний уровень да барбар батлеро исо хуш намешаванд и бо як тараф хай ждат мекунем диски далелшошонао ва я дис ама чита диски мошин фақат ҳам диски мошин мезанам каҷала меша ҳам дискои мошинам фақат диск гуфта мегардам дис короче дута бис ту будай плиз короче ҳамун диски далелшоро гӯш мекунем ва да фристайл ай нахта метони намеша стрим ша сарути не 100 рубл зато фристайл 100 рубл ништяк нест оғ ба ягон кас меяг ки ягон фристайл биза ба ма мекунам фристайл ба пага нашава ҳама буроян видео кунан шарманда шим ма данат намезанам ма чӣ мегӯм ма ягон ре хонда бошам ки пром ба ҳамроҳ бихонам ма атаи бонтону ма аз аяка хена хондаи нахондам тафо варақ бизане ма ками шарта бигӯ ма атаи донтону ма аз кӯчатонам борон бори дуромадам ма айё манига мара переуптад накихат ягон барига ма намедонам ардак барӣ ма намедонам хайкли оз ма бигӯм ки ма вақтда фақат ҳаму леди гагара гӯш мекардам қати доктор эмфи и дурӯғ мешава ҳама вақти майдагишда ошиқ шидагиай ӯ одамо меяд ки мо негирем вай рӯшон сиё мекунанд бачаха ту бача боши аввал якин бояд ошиқ бош ва чӣ хе ту беошиқ сада ту американс мегирифта не мешава одамое ки парастан ку анвай ошиқ намешаванд тамом вақте круг гаштаги қати пацана арӯси занг мезана қатиш хеле серьёзно чахчах мекуна вай просто ради наказания вақте ки то қагида мерава бирмта бихирмта по-любому аст конечно 100%. бараям кае бача ошиқ будан шашо бара ягон западла ягон айби дора ки ба худо ба кала намегирам ман намедонам нарбояд сиё дошта бошам моддатдо ки ман то ҷое медонам барои ки вақте ҳамин нар мардум ягон ҳиссиёт ягон майл ба модина надошта боша уже осмонранг ҳисоб меша чӣ хеле мегӯям кун тари гапои ҳавои душанбе хай бачако ако ҳардутон дар ҳазор аҳмади калон мо ждат мекунем далешо қатъан видео бурояд далешо палибон тамошо мекунам қатъи акай бадик ждат мекунем баъд видео ҳай палибон ози дис мезананд шумода и 100%-овия ба интервю мегирем мефаҳмем ку мининиҳои ва ё чӣ меган намеган ба як хулоса дар ин биёем чӣ гуфтен
дактор шава ҳардушам мехарам. То есть пул метиҳам? Ну чия магазин мехаран метаншон ака пули чия ҷоя гапои. гап нест ки очи ждат мекунем ага не ако ждат мекунем шон чӣ меган намеган трекшонам гӯш мекунем ва интервю мегирем бо хай хулоса дане биёем атак ҳартонда ако ҳазор рамати калон ки дар связ биромаден гаптона дорум фред матра ждат дорам да питер Тамом ака охири барнома дая чӣ гуфтанием ака ду чӣ бугӯ мақсад ҳастан аму бачаҳко ки ҳисси наваён мухлисан мақсад ҳурмат бихичона доран ҳурмат мекунан аво метона ки просто так ака ҳамун суме ки те гуфтӣ просто так авая да эфирмон будреян даннат кунан ки қатъи аваямон нахунӣ хиткадӣ ака просто ҳар як кас мақсад уважени хича дора не ки ҳамун чиз афсус ки ай даст додан хай меган ку дерояду шероят мебинем ку чӣ меган ё зинда бошӣ ҳазор рамати калон ако ҳартонда як бодия ки қадр донистен ва сёнка карден гаптона дорум ако мир вашему дому бахабул вас в гостях let's go баъд аму бачаҳкоя хоҳиш дорум ай ҳаматон биёи камерата нигоҳ кунам ҷони падартон агардам когда намедонем ки як гапай як чапай мақсад в общем дуруи ҳами темада шумо нестем в курси нестем на ягон чи ҳарчи накунем ҳарчи накунем и гапа ай пеш монанд ако вақте ки ҳами и хелайки вақте ки хат мекунӣ ё ки ответ наметӣ ё ки ягон хата оправдат намекунӣ хиёле мекунам ки виноватӣ когда аю зур ту ай берун дидеси темара мегирӣ сразу хулоса та меброрӣ вақте ки дуруни тема даромадӣ вообще фикрет алиш мешавад бале ҳаёт мард шудан дар кор зинда бошед ҳаматон ҳазор раҳмат ака барои даъват карданат 100% брат гап нест ака гап нест дар связем буро хоб ако хоб раҳмат бачаҳко хай мо ина видеоран сёнка кардем ва чанд хай ки тонистем саволоя додем ҳаждат мекунем далашиш мир вашему дому бахабул у нас в гостях let's go я лайфхак ки наваддин